13 сентябри соли 2022 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Фирдавсии пойтахт маҷмӯи коргоҳҳои истеҳсоли асфалтобетон, масъулаи роҳсозӣ ва сохтмонии корхонаи воҳиди давлатии роҳсозро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. корхонаи мазкур дар доираи дастуру ҳидоятҳои роҳбари давлат, дастгириҳои роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва эълон гардидани солҳои рушди саноат дар мамлакат бунёд гардид. иншооти мазкур дорои хатҳои технологии истеҳсолии муосир буда, имкониятҳои васеъи тавлиди масолеҳи роҳсозӣ дорад. раванди истеҳсолот дар маҷмӯи коргоҳҳои истеҳсолӣ ва асфалтобетон, масноти оҳану бетонӣ, дастгоҳҳои сангмайдакунӣ ва ободонии ҳудуди корхонаи воҳиди давлатии роҳсоз аз соҳили дарёи Душанбе оғоз мешавад. воситаи нақлиёти соҳавии заминканӣ ва ё ба истилоҳ экскаватор аз соҳили дарё сангу хумро ба таври маҷмӯӣ ба нақлиёти боркашон мерезад. нақлиёти калонҳаҷми боркашон сангу шағалро ба коргоҳи сангмайдакунӣ интиқол медиҳанд. қуму санг дар мавзеи коргоҳи сангмайдакунӣ ҷамъоварӣ гардида, тавассути нақлиёти дигари соҳавӣ дорои бели механикӣ ва ё ба истилоҳ мехлопата мувофиқ ба талаботи фармоиш ба қутии истеҳсолӣ рехта мешавад. тавассути қутии истеҳсолӣ ва ё ба истилоҳ бункер ашёи хом ба хатҳои технологии танзимгардидаи истеҳсолӣ равона мегардад. хатҳои истеҳсолии коргоҳи сангмайдакунӣ аз маҷмӯи сангу шағали соҳили дарё се намуд ашёи хом истеҳсол мекунад: хом, сангрезаи майдадона ва сангрезаи калондона. сангрезаҳо аз рӯи нав ба гурӯҳҳо ҷудо карда мешаванд, ки андозаи онҳо баробар аст аз 0 то ба 28 миллиметр. баъдан қуму сангреза аз коргоҳи сангмайдакунӣ ба анборҳои захиравии соҳавӣ интиқол меёбад. вақте ашёи хом вобаста ба гурӯҳи худ дар анборҳои болокушода захира гардид, нақлиёти соҳавӣ дорои бели механикӣ ҳар навъи ашёи хомро ба бункери захиравӣ мерезад. ҳамин тавр низоми истеҳсолот бо пур кардани механизми якдигар мукаммал мегардад. имрӯз бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллӣ, маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар шаҳри Душанбе коргоҳҳои истеҳсолӣ, асфалтбарорӣ, сангмайдакунӣ, бетонбарорӣ, хоб маҷмаи яъне коргоҳҳое ки барои коркарди асфалту бетон хизмат мерасонад ва ҳамчунин бинои маъмурӣ ва бо ҷойгиронии озмоишгоҳи муосир ифтитоҳ гардид. ва дар ин коргоҳ бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлат дар шаҳри Душанбе моҳи апрели соли 2022 корҳои сохтмонӣ оғоз гардид ва имрӯз корхона ба истифода дода шуд. маҷмӯае ки ба ифтитоҳ дода шуд дар шаҳри Душанбе ва дар миқёси ҷумҳурӣ ягона мебошад, чунки ин як комплексе мебошад, ки тамоми коргоҳи асфалтбарорӣ, сангмайдакунӣ, бетон, тахта санг, канорасанг ҳама дар як ҷо ҷамъ оварда шудааст ва ин имконият медиҳад, ки аз ҳисоби кашонидани маҳсулотҳои хом ва то тайёр кардани он, яъне нархи бозорӣ дар миқёс арзон карда шавад ва ин маҷмӯа мо метавонем дар шаҳри Душанбе ва дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон дар раванди корҳои сохтмонӣ, роҳу кӯпрукҳои шаҳри Душанбе корҳоро пурра, яъне дар иншоотҳои роҳсозӣ мо метавонем аз ҳамон нуқтаи оғози кор то анҷоми кор, то ба истифода додани иншоот тамоми маҳсулотҳои роҳсозиро аз худи ҳамин корхона истифода намоем. фаъолият дар маҷмӯи коргоҳҳои истеҳсолии корхонаи воҳиди давлатии роҳсоз бо гирифтани сангу шағал, ки дар шафати соҳили дарёи Душанбе воқеъ гардидааст, шурӯъ мешавад. корхонаи воҳиди давлатии роҳсоз барои гирифтани сангу қуми табиӣ аз карьер 1 адад экскаватор ва беш аз 4 адад нақлиёти боркашонии пуриқтидорро сафарбар намудааст. воситаҳои нақлиёти соҳавӣ ҳамарӯза вобаста ба талаботи истеҳсолӣ ба кандану ҷамъоварӣ ва кашонидани сангу шағал машғули кор мешаванд.
маҷмӯи ашёи хоми ватанӣ барои истеҳсоли маҳсулоти асфалтобетон дар корхонаи воҳиди давлатии роҳсоз аз сангу шағал сарчашма мегирад. Мехлопата бо бели механикии худ миқдори муайяни сангу хумро ба бункер мерезад. коргоҳи сангмайдакунӣ сангу хумро бо ларзиши механикӣ ё вибраторӣ гурӯҳбандӣ карда ба хатҳои истеҳсолӣ равона мекунад. таҷҳизоти коргоҳи сангмайдакунӣ истеҳсоли давлатҳои пешрафтаи ҷаҳон буда, иқтидори истеҳсолии он дар як соат то ба 140 тонна қуму сангреза баробар мебошад. ин коргоҳ бо тақсимбандии функсионалии худ сангу шағалро ба се хати истеҳсолӣ равона карда се нав сангреза истеҳсол мекунад: қум, сангрезаи майдадона ва сангрезаи калондона. раванди фаъолият дар коргоҳи сангмайдакунӣ тавассути дастгоҳи махсус назорат карда мешавад. инҷо мутахассисони маҳаллӣ ҳолати коршоямии низоми вибраторӣ, сеткаҳои қумбезӣ ва равиши технологии хатҳои истеҳсолиро зери назорати хеш қарор медиҳанд. фаъолияти коргоҳи сангрезакунӣ дар корхонаи воҳиди давлатии роҳсоз ба маҷмӯи истеҳсолот замина мегузорад, ки асоси кори онро канданиҳои фоиданок ва сарватҳои табиӣ ташкил медиҳад. кӯшиш мекунем ки бо ин ташаббусҳои пешвои миллат ва бо ташаббусҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ сатҳу сифати роҳҳои шаҳри Душанбе ва миқёси ҷумҳуриро ба ман бардорем. дар ин замина таъкид менамоем, ки ашёи хом, яъне қуму шағал, пеш аз интиқол додан ба заводи асфалтбарорӣ тавассути озмоишгоҳи корхонаи воҳиди давлатии роҳсоз аз марҳилаи интихоби таркибии донабандии омехтаи он гузашта, баъдан ба барномарезии компютерӣ дохил карда мешавад. ин усули кор дар раванди истеҳсолот ба сохт ва сифати омехтаи асфалтобетон бисёр муҳим мебошад. қум ва шағали мувофиқ ба ҳаҷму андоза тақсим ва шусташудаи коргоҳи сангмайдакунӣ ба анборҳои болокушода интиқол меёбад. дар идомаи фаъолият ин ашёи хом ба бункери коргоҳҳои дигари истеҳсолӣ рехта мешавад. хатҳои истеҳсолии коргоҳи асфалтбарорӣ ашёи хоми ватаниро ба дохили танӯр ё ба қавле барабани хушккунанда мекашонанд. таҷҳизоти коргоҳи асфалтбарорӣ тамғаи аман истеҳсоли ҷумҳурии Италия мебошад. иқтидори истеҳсолии он дар як соат 160 тоннаро ташкил медиҳад. ин коргоҳ ашёи хомро дар танӯраи худ дар ҳарорати то 160 дараҷа гармӣ тафсонида ба ғилбори болоӣ равона мекунад. ғилбор ашёи коркардшударо тибқи интихоби таркибии донабандии омехтаи асфальтобетон ба фраксияҳои алоҳида тақсим мекунад. дар ҷараёни истеҳсолот ашёи коркардшуда дар дег бо мум омехта гардида мувофиқ ба талаботу муқаррароти стандарти ҷории ҷаҳонӣ асфалт истеҳсол карда мешавад. мутахассисон дар утоқи танзимгарии компютерӣ ҳолати кории ҳар таҷҳизоти коргоҳи асфалтбарориро назорат мекунанд. низоми компютерии муосири назоратӣ ба кормандон имкон фароҳам меорад, ки ҷараёни технологӣ, яъне интиқоли ашёи хом ба танӯр, ҳарорати танӯр, коршоямии торҳои вибраторӣ, ғилбор ва омехташавии маҳсулот бо мумро мувофиқ ба талаботи истеҳсолӣ дар мадди назар дошта бошанд. асфалт ки омода шуд, нақлиёти боркашони нав зери коргоҳ қарор мегирад. асфалти тайёр баробари омода ва ҷамъ шудан дар анбори маҳкам ба бордони мошин рехта мешавад. ҳамин тавр асфалт тавассути нақлиёти боркашон ба нуқтаи фармоишӣ интиқол меёбад. ҳамзамон дар назди завод зарфи захираи битум бо ғунҷоиши зиёда аз 1000 тонна сохта шудааст, ки мавҷудияти он ҷараёни мунтазами кор дар коргоҳи асфалтобетонро таъмин менамояд. дар корхонаи воҳиди давлатии роҳсоз барои муайян кардани сифати ашёи хом ва маҳсулоти истеҳсолшуда инчунин ҷараёни технологӣ озмоишгоҳи муосир амал мекунад. озмоишгоҳи навтаъсис дорои таҷҳизоти брендии Матест мебошад. таҷҳизот ва асбобҳои Матест истеҳсоли давлати Италия ва Амрико буда, барои озмоиши маҷмӯи маҳсулот ва масъулияҳои роҳсозиву сохтмонӣ истифода бурда мешавад. ҳамаи ин таҷҳизот функсияҳои лаборатории худро анҷом медиҳанд. ҳамаи маводҳое ки дар корхона истеҳсол карда мешавад месанҷем, рафти сохтмонро аз он ҷумла месанҷем барои сифат бардоштан, барое ки дар оянда он санҷишҳое ки мо мекунем ба талаботи ҷаҳонӣ ҷавобгӯ будан, ки ҳама корро мо иҷро кунему ба мутобиқ ба стандарти ҷаҳонӣ дуруст биёяд, мо маводҳои нави ҳозирзамон дастгир кардаем. зиёда аз 10 номгӯй ки мо ба воситаи ин асбобҳо
قریب که 300 نمودی خاصیت موادها رو سنجیده، موادها رفت ساختمان سنجیده خلاصی خود را پیشان میکنیم. در آزمایشگاه زمانوی کارخانه واحد دولتی راهساز زیاده از 110 نمود تجهیزات و اسباب‌های معاصر موجود میباشد. آزمایشگران میگویند با استفاده از این تجهیزات و اسباب‌ها آنها میتوانند صفت اشیاء خام را قبل از روانه شدن به کارگاه‌های استحصالی و همزمان محصولات استحصال شده را پیش از انتقال یافتن به انشاءات مشخص نمایند. از جانب دیگر این تجهیزات معاصر کار متخصصان را هم در آزمایشگاه و هم در کارهای صحرایی بسیار آسان و موافق کرده است. این تجهیزات سیاری بوده برای انجام دادن کارهای صحرایی استفاده برده می شود. آن قبط اساسی راه را سنجیده خلاصه خود را در همان زمان با گذشت همگی چند دقیقه پیشنهاد می نماید. آزمایشگران در گذشته برای معاین کردن صفت این نمودی آزمایشی راه بعد اجرای کارها نمونه‌های اسفالت را گرفته و آزمایشگاه آورده تنها با سپری شدن یک شبانه روز خلاصه خود را به پودرتچی پیشنهاد می‌کردند. همکنون با وارد کردن این تجهیزات و اسباب‌ها امکان فراوان گردید که متخصصان آزمایشگاه کارخانه واحد دولتی راهساز صفت کارهای اجرا شده را همان زمان به پودرتچی پیشنهاد نمایند. وقتی نتیجه آزمایش سری وقت پیشنهاد می‌گردد اصلاح کردن کمبودی‌ها نیز آسان شده کارهای اسفالت خوابانی با صفت اجرا کرده می‌شود. این اولین تجهیزات مشخص نمایی مستحکمی خبط‌های راه و صفت کارهای اجرا شده راهسازی در تاجیکستان میباشد که با معیار مقررات جهانی جوابگو جریان گرفتن اسفالت خوابانی را معین می‌نماید. این تجهیزات همزمان نظام انتقال اطلاعاتی بین‌ناقلی به اصطلاح بلوتوث دارد که معلومات را از طریق فاصله‌ای می‌تواند به تجهیزات کامپیوتری و موبیلی فرستد. برای گرفتن معلومات علاوگی تجهیزات مذکور جای برای وصل کردن کارت خاطره‌ای نیز دارد که این نظام معاصر کاری آزمایشگران را به مراتب آسان می‌نماید. متخصصان آزمایشگاه میگویند از این بعد دانشجویان و عالمان جوان ساحه راهسازی می‌توانند در اینجا تجربه آموزی کرده کارهای علمی تحقیقاتی انجام داده مهارت و کاردانی خود را صیقل بدهند. یادآور میشیم که چنین آزمایشگاه‌ها نه در همه کارخانه‌های استحصالی موجود است. هدف تأسیسش را متخصصان تامین صفت، بی‌خطری و پایداری محصولات کارخانه ارزیابی می‌کنند. مقصد ساختن آزمایشگاه نه برای یک سنجش موادهای و رفت ساختمان ما میخوایم درون این آزمایشگاه سنجشی آزمایشی کنیم. یعنی که در اینجا جوانای یاش طالب علمان از دانشگاه تکنیکی آمد در ما همکاری کنیم تکمیل ایسو بلند بردارن. یعنی که سوادناکی خود را بلند بردارن در اینجا آمده آموزن ما آنها را آموزانیم که در آینده کادرهای خوبی ساختمانشی از بین توجه خودمون برآید. کارگاه استحصال بتون هم با مجموعه کارگاه‌های استحصال اسفالت و بتون، مسئله ساختمانی، مسئله راهسازی و ساختمانی کارخانه واحد دولتی راهساز شامل می‌شود. اقتدار کارگاه مذکور در یک ساعت تا 40 متر کوبی بتون طبقه گوناگون میباشد. تنظیم و نظارت تکنولوژی استحصالات طبق برنامه‌ریزی کامپیوتری به راه مانده شده است که به سطح و صفت محصولات استحصال شونده زمینه واقعی می‌گذارد. تجهیزات کارگاه استحصال بتون استحصال جمهوری مردمی چین میباشد. کارگاه تولید تخت سنگ و کنار سنگ ها هم به مثال کارگاه های استحصال اسفالت و بتون مسئله راهسازی و ساختمانی در حدود کارخانه واحد دولتی راهساز ساخته شده است. در کارگاه مذکور 3 نمود تخت سنگ و 3 نمود کنار سنگ ها استحصال کرده می شود. تجهیزات این کارگاه استحصال فدراسیون روسیه می باشد. در کارگاه مذکور بیش از 10 نفر جوانان با جای کار و معاش خوب تامین گردیدند. جای تاکید است که مقصد از افتتاح چنین کارگاه تنها با جای کار تامین کردن
кардани ҷавонони бешуғул ва ба даст овардани даромад аз фурӯши тахтасангҳо нест. ҷавонон дар раванди истеҳсолот дар ин коргоҳ аз устоҳои касбӣ омӯзиш гирифта, кор бо таҷҳизоти муосирро аз бар намуда, баъд аз чанд моҳ мутахассиси соҳавӣ мешаванд. истеҳсоли канорасангҳои роҳ ва тахтасангҳо бошад барои роҳравҳои пиёдагардӣ ҷузъи муҳими масолеҳи роҳсозӣ ба шумор меравад. истеҳсоли ҳар ҷузъи масолеҳи роҳсозӣ ва сохтмонӣ дар ҳудуди як корхона на танҳо номгӯи маҷмӯи маҳсулоти истеҳсолии лозимиро пурра мегардонад, балки дар вақти татбиқи лоиҳаҳои тарҳрезишаванда тамоми маҳсулоти роҳсозиро таъмин менамояд. ин раванди истеҳсолот имкон фароҳам меорад ки тамоми ҷузъҳои асосии роҳсозӣ бо сифати баланд истеҳсол ва дар таҷдиду таъмири роҳҳои шаҳри Душанбе мавриди истифода қарор бигирад. бунёди маҷмӯии коргоҳҳои истеҳсоли масолеҳи роҳсозӣ ва сохтмонӣ аз коргоҳи ашёи хом то истеҳсоли маҳсулоти тайёр дар як ҳудуди ба ҳам наздик ҳам ба сифат ва ҳам ба арзиши аслии мавод ва масолеҳҳо таъсири мусбӣ мерасонад. ин омил ҳамзамон ба фаъолияти мунтазами корхона таъсири мусбат расонида, дастрасии ширкатҳои сохтмонӣ ва аҳолиро ба ин навъи масолеҳ осон мегардонад. анҷом додани корҳои таъмиру навсозӣ ва мунфаршкунии роҳҳои мошингардро бидуни истифодаи техникаҳои соҳавӣ тасаввур кардан ғайриимкон аст. корхонаи воҳиди давлатии роҳсоз бо мусоидати мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе техникаҳои пуриқтидори роҳсозиро дастрас намуд, ки бо истифода аз хизматрасонии он раванди фаъолият тақвият меёбад. таҳкими заминаҳои техникӣ боиси таъмин шудани корхона бо техникаҳои муосири роҳсозии навтарин соли барориш гардид. дар баробари коргоҳҳои истеҳсолӣ аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти дар шаҳри Душанбе бевосита бо ташаббусҳои раиси шаҳри Душанбе ба корхона зиёда аз 44 адад техникаҳои сохтмонию роҳсозӣ ворид карда шуд, ки ин аллакай тамоми камбудиҳое ки пеш дар корхона мавҷуд буд, яъне дигар эҳтиёҷот ба ворид кардани техника аз берун мо надорем. мо имкон дорем ки дар иншоотҳои роҳсозӣ пурра аз ҳамин техникаву механизмҳои мавҷуда истифода барем. айни ҳол дар ҳудуди корхона зиёда аз 60 адад техникаҳои сохтмонию роҳсозӣ мавҷуд мебошад. хотиррасон мекунем, ки дар ҳудуди корхонаи воҳиди давлатии роҳсоз дар як вақт 35 намуди маҳсулот аз қабили асфалти майдадона, асфалти калон, сангрезаи боқир сиёҳ карда шуда ва асфалтобетони сангрезаю мастикӣ шемиа истеҳсол карда мешавад. дар ин корхона маҷмӯи масолеҳи сохтмонӣ дар бунёди роҳҳо истифодашаванда ба таври комил бо истифода аз ашёи хоми ватанӣ истеҳсол мегардад. дар сехҳои корхона маҳсулоти оҳану бетонӣ аз қабили канорасангҳои бари роҳ, ҳалқаҳои бетонӣ, болопӯши ҳалқаҳои оҳану бетонӣ ва тахтасангҳои роҳҳои пиёдагард бо сифати ҷавобгӯ ба талаботи замон истеҳсол карда мешавад. дар ҳудуди корхона, ки масоҳати он 12 гектарро ташкил медиҳад, бар иловаи коргоҳҳои гуногуни истеҳсолӣ ҳамзамон бинои маъмурӣ бо ҷойгиронии ошхона барои 90 ҷои нишаст дар таҳхона, бинои озмоишгоҳ, истгоҳи трансформаторӣ, бинои танзимкунандаи гази табиӣ ва захирагоҳи мум барои 1000 тонна битум мавҷуд аст, ки барои пешбурди фаъолият шароити мусоидро фароҳам месозанд. дар корхонаи воҳиди давлатии роҳсоз беш аз 400 нафар коргар дар 2 баст, инчунин дар 3 баст то 600 нафар фаъолият мекунанд. утоқҳои кории кормандон дар ошёнаҳои 1 ва 2 бинои маъмурӣ ҷойгир буда, кушоду бар ҳаво ҳастанд. мавҷудияти мизу курсӣ ва компютеру таҷҳизоти муосир дар утоқҳои корӣ шароити кории мутахассисонро боз ҳам самарабахш намуда, бар рушди фаъолияти ҳаррӯза такони ҷиддӣ мебахшад. дар таҳхонаи бинои маъмурӣ барои 90 ҷои нишаст ошхона ташкил карда шудааст, ки ҳолати санитарӣ ва тозагии он ба талаботи экологӣ ҷавобгӯ аст. ошхона бо таҷҳизоту лавозимот ва дигар ашёи хӯрокпазӣ таъмин мебошад. дар корхонаи воҳиди давлатии роҳсоз ҷиҳати ободонии гирду атрофи корхона, рангуборкунӣ ва тозаву озода нигоҳ доштани намои зоҳирии корхона аҳамияти ҷиддӣ дода мешавад.
чунки диду завқи зебоишиносӣ ва зебоиписандӣ ба ташаккули шуъури инсонӣ ва худшиносии ҳар нафар вобастагӣ дорад. Бо мақсади ободу зебо нигоҳ доштани гирду атрофи бинои маъмурӣ ва маҷмӯи коргоҳҳои истеҳсолӣ дар гӯшаву канори алоҳидаи корхона зиёдтар аз 75 адад ниҳоли дарахти ҳамешасабз, 20 адад бутта ё дарахтони хурди ҳамешасабз аз оилаи шамшодҳо, зиёда аз 2000 бех гулҳои мавсимӣ шинонида шудааст. зиннат додани саҳни коргоҳ бо гулу буттаҳои ороишӣ ва дарахтони ҳамешасабз инъикосгари завқи зебоипарастии ҳар нафар ба шумор меравад. ифтитоҳи чунин корхонаҳои саноатӣ дар мамлакат барои татбиқи сиёсати созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва амалисозии ҳадафи чоруми стратегӣ саноаткунонии босуръати кишвар мусоидат менамояд. таъсиси маҷмӯи коргоҳҳои истеҳсоли асфалтобетон, масъулаи роҳсозӣ ва сохтмонӣ дастоварди арзанда ба истиқболи сазовори ҷашни 31-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, ки аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатии роҳсоз бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаи ҳукумати кишвар амалӣ гардид.